ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. имрӯз духтаро бисёр эфири ҷолиб мешавад, эфири ҳақиқат мешавад гӯема ва эфири саволу ҷавоб бо шумоён. ҳаматон шоҳид ҳастед ки ду-се рӯз боз тарафи манба буллинг гӯема фишор омада истодааст аз тарафи партнёри компанияи Фаберлик. Ҳаматон медонед, духтарои азиз, ҳадафи ман ягон каса шахсияташ барасидан, ягон каса туҳмат кардан, ягон каса сиёҳ кардан не. Танҳо ҳақиқата барои шумо нақл кардан. Ростӣ ман соли гузашта ҳамин мавзӯъ кати беҳад ҳамин мавзӯъ бисёр шудагӣ буд. Разбору ҷангу ҷанҷол бо ҳамин тарафи ман фишор омадагӣ буд, лекин ман фикри фарзандои ноболиғаш кардагӣ будам. Фикри хайр дӯстие ки мо пештар доштем, фикри вайам кардаму ҳамаи гапҳои гуфтагима рӯйпӯш карда гап задам, яъне пардапӯш карда ҳақиқата ба пуррагӣ нақл кардагӣ набудам. Ва акнун мебинам ки ман сабабгори хонавайроншавии партнёри компанияи Фаберлик Саида Раҷабова шудам. ҳозир ман ин история ба шумо ба пуррагӣ нақл мекунам. бо диққат гӯш кунед, баъд саволотон ба ҷавоб медиҳам. барои онҳое ки нав ба канали ба эфири мо пайваст шудам, мехостам худамро муаррифӣ кунам. Ман Рӯба ном дорам, модари 8 фарзанд. Аз номи каналам медонед ки рӯзномаи модари 8 фарзанд. Дар канали мо дар бораи пухтупаст, дар бораи ҳаёти модари серфарзанд мебинед. хулоса ман дар ширкати Атоми айни замон кор ва фаъолият мекунам. пештар дар ширкати Фаберлик кор мекардам ва хушҳолона вай ширкатро тарк кардам. беҳад хурсанд ҳастам. ва акнун чӣ гуфтаниям, духтарои азиз, ман дар як оилаи зиёӣ таваллуд шуда тарбия ёфтагӣ ҳастам. падару модари ман педагог ҳастанд. бибию бобои ман низ муаллим ҳастанд. аввалин муаллимоне ки дар Тоҷикистон дар мактаби русӣ кор кардагӣ ҳастанд. барои дар давраҳои шӯравӣ ҳамин хел мактабҳои русӣ зиёд буд дар Тоҷикистон ва бибию бобои ман, модаркалони ман ва падаркалони ман дар ҳамин мактабҳои русӣ муаллимҳои аввалине ки аз қишлоқ омада кор мекарданд ва падару модари ман низ педагог ҳастанд. падару модарам 18 сол дар Тоҷикистон кор ва фаъолият кардагӣ ҳастанд ва 22 сол модарам дар мактаби шаҳри Медногорск кор кардагӣ ҳастанд, муаллимаи математика, физика. падарам бошад муаллими тарбияи ҷисмонӣ, то ҳол кор мекунанд ва дар оилаи мо ҳамагӣ 5 фарзанд. дар оилаи худи ман, оилае ки ман тарбия ёфтагӣ ҳастам, додари ман ҳам маълумоти олӣ дорад, муаллими тарбияи ҷисмонӣ. хоҳаромам муаллима, як хоҳарам муаллимаи забони русӣ ва хоҳари дигарим психолог. дар мактаби шаҳри Сургут кор ва фаъолият мекунанд. ҳаматон шоҳид ҳастед, ман видеоҳо кардагӣ будам, рафтагӣ будам Сургут. ва акнун чӣ гуфтаниям, духтарои азиз, ва дар оилае ки ман тарбия ёфтагӣ ҳастам, падару модари ман, шиори оилаи мо ҳамин буд ки падару модари ман мегуфтанд ки ва то ҳол мегӯянд ки дар бадбахтии шахси дигар бинои хушбахтии худада намесозӣ. ин як. дуюм, шумо ҳамаатон паррандаҳои як лонаед. ягон проблема шуд, ягон камбуди зиндагӣ шуд, ҳамаатон ҳаминҷа ҷамъ шавед. мо ҳама каса якҷоя ҳал мекунем. ҷое ки насиҳат кардан дар кор насиҳат мекунем, ҷое ки маслиҳат кардан дар кор маслиҳат мекунем. хулас дар оилаи мо ана ҳамин гуна. ва ман як додар дорам ва додари ман ҳам дар рӯзҳои хушбахтии ман, ҳам дар рӯзҳои вазнинии зиндагии ман дар бари ман ҳаст ва фарзанди ман ҳам инчунин ана ҳамин хел аст.
хушбахтона ман 8 фарзанд дорам. Худоро шукр мекунам. фарзанди калониам баркамол аст, 25 сола, дар кор мекунад, дар кори давлатӣ ҳам мехонад, ҳам кор мекунад. худоро шукр ман худам бошад коллеҷи тиббӣ хатм кардагӣ ҳастам ва маълумоти олии нотамом дорам. пединститути шаҳри Орска хондагӣ ҳастам, яъне заочно хондагӣ ҳастам. аз сеюм курс хондана бас кардагиам ба хотири он ки Ҳасан Ҳусейн ба дунё омад. хай барои ҳамин бо ҳамин шароитҳои зиндагӣ хондана давом додагӣ нестам. акнун чӣ гуфтаниям, духтарои азиз, ва воқеан ҳам ман фикр кардам ки ин мавзӯъ ва мо нуқтаи кулминатсионӣ гузоштагӣ ҳастем, лекин садафсӯс ин хел набудааст. хайр, майлаш, давом медиҳем ин мавзӯъ. ман вабше ягон хел дар назди ягон кас забонкӯтоҳ нестам ё ки дар назди ягон кас гунаҳгор нестам. ҳозир чӣ хел ҳодиса рӯй дод, чӣ хел шуд, ман ҳамаша барои шумо нақл мекунам. фикратона нависед, марҳамат. вақте ки мо бо Саида шинос шудагӣ будем, ин 3 сол ё 4 сол аз ин пеш буд. дар ҳақиқат дар бораи Фаберлик ман он вақто маълумот надоштам. бо тавассути ана ҳамин зан ман бо Фаберлик шинос шудам. ин чизе ки ҳақиқат ҳаст, ман ҳамин чиза мегӯям. чизе ки нест, ман аз худам ягон каса гунаҳгор намекунам. дар ҳақиқат ҳамин зан мана ҳамин Фаберлик кати шинос кард. ман пештар чун потребител будам ва дар ҳақиқат дастгирӣ кард. ман директор шудам, маош мегирифтам. лекин духтарҳо, лекин маоше ки ана ҳамон 30,000 25,000 ман мегирифтам, ба ана ҳамон компания ман ба ҳамон командам расход мекардам. духтаро, ҳаматон шоҳид ҳастед ки мо хариди Фаберлик хариди ҳар моҳа дошт. ҳар моҳ ҳар 20 рӯз 21 рӯз пас 14 рӯз пас харид мекардем. 10,000 рубле барои харид расход мекардам. 3,000 4,000 барои розыгриши директорҳову ин хел сборҳо беҳад зиёд буд. хулас дар дасти ман ҳамагӣ 5,000 ё 6,000 маблағ мемонд ва инам як рӯзе омад ки таъна зад. ман барои ту маблағ додам, ту охирон маблағадам гирифтию мана ғайбат кардӣ. Не духтаро, ман охирон маблағи ман гирифтагӣ нестам. 28,000 маблағи ман мондагӣ, анамуҷа маоши ман дар Фаберлик мондагӣ. майлаш барои ҳамон партнёри Фаберлик насиб кунад, барои ҳамон дору уколаш расход кунад, лозим мешавад барои вай. хулоса духтаро, мо тариқи телефон шинос шудем ва ҳамин мавзӯи дар бораи оилааш нақл кард, ҳамин дар бораи шавҳараш хайр мардаки золим будасту ин хел будасту он хел будааст. рости ман раҳмам омад. ман гуфтам, ба худаш занг зад, гуфт ки апаи Рудоба ҳамин хел дар тарафҳои худатон хона ёбед. ман гуфтам, ту хоҳару додар дорӣ, акаҳо дорӣ ва ё дастгирӣ намекунанд? гуфт ки не, ман қатъи акаҳом қаҳриям. хай хорошо, майлаш. ман напурсидам ки барои чӣ қаҳрӣ, барои чӣ не. хулас хона ёфтам дар ҳамин шаҳри Медногорск. шаҳри мо як шаҳри майдаяк. ман ягон тавсифи зиёд намекунам. шаҳри мо барои модарони серфарзанду шаҳри пенсионеро шахсан барои ман қулай аст. мактаб дар наздикӣ, магазин наздик, кружокҳои фарзандо наздик, детсад наздик. барои ман чизе ки барои ман лозим, барои ман қулай, яъне ҳамин барои ман беҳад қулай аст. ва баъдан вақте ки пули ҳамон квартира гузаронд, ман рафта соҳиби хонава додам. як баъдан худаш омад. хулоса мо вай пешвоз гирифтем, омад. баъд хонаша ремонт карданӣ шуд ва омадагӣ буд ки мо қатиш суҳбат кардему. баъд ман пурсидам, баъд дар бораи шавҳараш гуфт ки ана ҳамин хел галасавоёи шавҳараша нишон дод ки чӣ хел гапҳои қабеҳ задагӣ. хайр инам хаб истодагӣ не, инам ҷавоб гардондагӣ. ин чизо рости барои ман ин чиз беҳад ин хел гапҳои шунидан, чӣ хел гӯям, мехоҳам ки ягон хафа накарда ягон каса гап занам. ин хел чизои шунидан, ин хел гапҳои шунидан барои ман беҳад ҳолати шокӣ буд гӯем. ки ман барои чӣ фикр кардам, чиро фикр кардам ки
ин хел гапу кор дар назди фарзандо, дар назди кӯдакои майда ин хел гапу корро сразу психикаи кӯдакое фикр кардам ки гуфтам кӯдако дар чӣ ҳолат бошанд, қатъи ин хел падару модар. Ва бовар кунед духтаро, ман савол додам ки барои чӣ ин хел мардаке ки 7 фарзанд дорад, 7 духтар дорад, аз якум занаш, аз дуюм занаш 5 кӯдак дорад ва як кӯдаки бемор дорад, кӯдаки инвалид гӯем забони русикатӣ. рости худатон медонед ки кӯдаки солима ба воя расондан чӣ гуна душвор аст. Инҷо кӯдаки носолим беҳад барои вай зан, бовар кунед раҳмам омад. Баъд ман пурсидам ки чӣ хел занаки духтари 19 сола, духтари ҷавон, мардаки ҳамин қасудат 16 сол калон ба оиладор шудӣ. Барои ман ин чиз барои ман интерес нашуд ва ҳам ҳайратовар буд. баъд фаҳмидам ки ин шавҳари якумаш набудааст, яъне ки устои аввалин дар ҳаёти ин зан набудааст, ин устои дуюмин ва устое ки дар Медногорск буд, ин устои сеюмин, яъне зани шавҳари сеюмаш. Ин чиза ман фикр мекунам ки подписчикош кати рас кушоду равшан гап мезанӣ, ин чиза ҳақиқата гап занӣ. баъд пурсидам ки барои чӣ шавҳари якумат кати ҷудо шудӣ. Ман ҳамчун зан хайр боз дигар секретҳоям нақл кард, хайр ин чизои ман ҳозир инҷо намегӯям. ва гуфт ки 3 рӯз хона кардагӣ ҳастем, вай мардак наркоман будааст. баъд ман ҷудо шудам. Ман савол додам ки чӣ хел дар як қишлоқ дар қарибитон зиндагӣ мекардаасту, чӣ хел дар як қишлоқ ҳамаи чиза дар бораи ҳамсояҳо медонӣ ку? Ман ҳайрон мондам. Хайр гуфт ки 3 рӯз зиндагӣ кардем, наркоман будааст, ҷудо шудам омадам. ва ҷудо шуда омада қатъи ана ҳамин падари фарзандош хонадор шудагӣ, қатъи падари фарзандошам акнун ман чӣ гуфтаниам духтаро, дар бадбахтии як кас чӣ хеле ки гуфтам бинои хушбахтии худада намесозӣ. албатта ки вай мардак зан гирифт ё зан нагирифт, ин чиз барои ман интересна нест, бар ман пурсидагиам нестамам, намедонамам, кордорам нестам. Ягона ҳамин чиз ки вақте ки ҳамин Саида омадагӣ буд ҳаминҷа, шавҳараш манба аввал дар комментарияҳо навиштагӣ буд ки гарчанде вай аз ман калон, падари фарзандош таваллудаш намедонам ки 70 чанд, ва навистагӣ буд ки апаи Рудоба шумо кори хато кардед ки ҳамин зана раҳ додед хонатон ба ҳоли мебинед туҳмати сахт ба шумо гирифтор мекунад. ман рости ман гуфтам хай ин мардакам аз аламаша навишт, даже худаш Саида худаш дидагӣ буд, гуфт ки ин вай навиштагӣ не, занои вай навиштагӣ туда-сюда. Хорошо. баъд ватсапам банавишт ҳамин мардак, ватсапам банавишт ки бозам ман игнор кардам, ман аҳамият надодам ва худатон шоҳид ҳастед ки соли гузашта худо раҳматӣ дар ҳамин эфирҳои ман навиштагӣ буд ки ана апаи Рудоба ман шумоя гуфтагӣ будам, ман падари ана ҳамон 3 кӯдаки ҳамон, ман фалонӣ фалонӣ ҳастам, гуфта навиштагӣ буд. Ина духтарое ки эфири ман даромадагӣ буданд, шоҳид ҳастанд, медонанд, мумкин баъзеҳошон дар хотирашон ҳаст. ва чӣ гуфтаниам духтаро, баъдан баъде ки ҳамин байни мо ва ҳамин нофаҳмиву разбор гузашт, Саида мана гунаҳгор кард ки ман қатъи ҳамин шавҳари дуюмаш, падари фарзандош ман ҷудо кардам. баъд ҳозир акнун мешунавам ки қатъи шавҳари сеюмашам ина ман ҷудо кардагӣ будам. ҳозир акнун историяи ин шавҳари сеюмаш, яъне усто қатъи чӣ гуна шинос шуд, чӣ гуна ҷудо шуд. ба фикрам ки акнун ҳозир медонед мардак оилаша интихоб кард ва ба чӣ хеле ки ман шунидам 5-ум кӯдакашона интизор ҳастанд ва ба хотири ҳамин бояд ин ман Саидаям мефаҳмам, ин занак баям ман ростӣ ҳамин искренне мне её жаль. Пул дорад, ҳусн дорад, лекин не по той тропинке пошла. ман дар ҳақиқат ин занака жалка. барои он ки мардак оилаи худаша интихоб кард, ин дар назди мардум чӣ хел гӯям, как будто як чизи нолозим мепартои ку ана ҳамин хел дар назди мардум шуд. барои ҳамин бояд ин
мардум ба баромада ҳаёти рас ҳаёти ин блогер ҳаст, ҳаёти ин навиду барои ҳамин бояд одамова ин расонад ку надо донести до людей о том, что она на данный момент живет одна, без мужа, муж ее бросил. А ин чиза бояд ҳамин хел расонад ки ин ягон ҷова гунаҳгор нест, ягон кас виноват нест. Шавҳари якумаш наркоман буд, ҷудо шуд, наркоман гунаҳгор, ин гунаҳгор нест. Шавҳари дуюмаш агарчанде ки болои 12 фарзанд ба зани сеюмшудагӣ бошадам, ин виноват намедонист ягон чиза шавҳараш виноват. Шавҳари сеюмаш ба рудоба виноват ки ҷудо шуд. ва акнун оиди усто гуфтаниам ки зани усто духтари як бомаърифат аст. Ман бо Парвина мо ҳамамон аз як район ҳастем, аз як минтақаи Тоҷикистон ҳастем. Мо просто ин хел робита доштем, салому алейк доштем ва ҳам устоя ман Ҷаҳонгира ҳамчун усто, ҳамчун бачаи хуб мешинохтам, ҳам қишлоқим, ҳам аз як деҳаҷ хеле ки гуфтам мешинохтам албатта. ва вақте ки Саида гуфт ки барои хонаи ман усто лозим аст барои ремонт кардан, дуто вариант буд. Якташ ҳамин Ҷаҳонгир буд ва яктаи дигараш шавҳари дугонаи дигарӣ. ва аз сабаби он ки ман ҳардушонам мешинохтам, қатъи заношон робита доштам, устои дигарӣ вай аз тарафи Масҷуҳ буд. Вай камтар синду солаш калонтар буд ва гуфт ки ҳозир вақт надорам, як ҳафта пас ман корама тамом мекунам ва хонаи Саида рафта мебинам, договор мекунем гуфт. Саида шунид ки вай мардаки калонсол гуфт ки не вай дар кор негуфт, ана ҳамин Ҷаҳонгир биёд гуфт. Ҷаҳонгир кати ино ду кас договор кардан. Ман гуфтам ана Ҷаҳонгир пурсид аз ман ки апай Рудоба, ин агар шиноси шумо бошад ман арзонтар кунам. Ман гуфтам не, ту 4 кӯдак дорӣ, ҳамин нархи чӣ хеле ки аст ҳамин хел. Танҳо гуфтам фиреб намекунӣ, кораша дар нима роҳ намемонӣ, намерӣ, ҳамаша 100% мекунӣ. Хорошо, договор кардан ино ду кас. ва бовар кунед духтаро ҳамун вақте ки ино договор заключат кардан, ана ҳамун рӯзи ман ҳамун рӯз сиёҳ шуд духтаро. Як рӯз мебиёд устоя мошинаш чанг, мошинаш чирк, мошинаш кӯҳна, усто либоси кӯҳна кати омад, усто ман гуфтам мошини усто кати ту чӣ кор дорӣ? Мошинаш чанг бошад, мошини вай кати ту чӣ кор дорӣ? Ман он вақт намедонистам ки ин барои худаш усто не, ин барои худаш потенциальный шавҳар кофтагӣ будааст. Яъне ки она искала для себя потенциального мужа. ва бовар кунед духтаро пушаймон шудам ана ҳамон рӯз ки ман ҳамин духтара ҳаминҷа даъват кардаму дасти кӯмак дароз кардаму ва якумин маротиба ман падару модари худама гӯш накарда ҳаминҷа ва ин зана даъват кардам. Бовар кунед духтаро. ва хулоса усто кати мешунавам ки ино якдигарашона маҳбул кардагиянд. Он вақт зани усто ҳомиладор буд, 4 духтарчаш ба 4 кӯдакаш ба. ва хулоса моҳи май Саида омадагӣ бошад Меднагорск, моҳи июнь Тоҷикистон рафтагӣ буд, июл омадагӣ буд аз Тоҷикистон ва июл ино ишқу муҳаббата сар карданд. ва бовар кунед духтаро, ман дар ҳақиқат дар шариат ин иҷозат ҳаст ва вақте ки адл бошад, ана он вақт иҷозат ҳаст. ман ин чиза шунидагӣ будам, медонам. ва бовар кунед духтаро, ҳамон вақт разбори мо ана ҳамунҷа разбор беҳад калон шуд, разбор сахт шуд, разбор сар шуд, пушаймониҳои ман ана ҳамунҷа сар шуд. баъд Парвина ана ҳамон вақт подозрения кардагӣ буд. Парвина беҳад ман ба бовар мекард ва ростӣ манам дар назди Парвина дурӯғгӯ шудам. ҳозир ин чизои ҳамаша барои шумо бо порядка нақл мекунам. вақте ки моҳи июнь Парвина моҳи сентябр таваллуд кардагӣ бошад, сентябр ё октябр, ҳамон вақто Парвина подозрения кардагӣ буд. ва рӯзе ки Парвина роддом рафт, ана ҳамон рӯз ин ҳамин ҳоҷи биби кати ҳамин усто рафта никоҳ кардагӣ ҳастанд. акнун худатон ҳамаатон зан ҳастед. ман боварӣ дорам ки аудиторияи ман 100% занҳо тамошо мекунанд. вақте ки зан таваллуд мекунад,
инсон ба дунё мебиёрад, фарзанд ба дунё меорад, чӣ гуна азобу машаққат мекашад, чӣ гуна дард мекашад. Ва он вақте ки шавҳараш дар бари вай бошад, ақаллан просто телефонӣ дастгирӣ кунад, он вақт ино ду каса рафта никоҳ кардагӣ ҳастанд. Хайр, акнун ман устоям мефаҳмам, хай зани зебое дид, зани муваффақа дид, зани пулдора дид. Албатта ки ҳамаи мардҳо ин чиза аз сарашон мегузаронанд. Албатта ки камтар эйфория ва дода шуд, яъне ки чӣ хел гӯям, яъне ки хай ҳамин зани зебое дида ҳамин хел камтар зиндагию проблемаҳо аз сараш дур шуд. хулоса Парвина таваллуд мекунад, аз больница мебурояд ва моҳи где-то январ Парвинаи Тоҷикистон равон мекунанд, албатта бо ҳамин сардории Саида Раҷабова, аз падачаи Саида Раҷабова Ҷаҳонгир Парвинаи Тоҷикистон равон мекунад. Гарчанде ино дар ҳаминҷа зиндагӣ кардани буданд, кӯдакош мактаб мерафт, детсад мерафт. ва вақте ки якум подозренияи Парвина подозрения мекард ки шавҳараш нимои шаб гум мешавад, меравад, куҷо рафтагӣ бошад. Баъд ман мешунавам ки ино ду каса қатъи усто барои чӣ мошинаи усто чангу кӯҳна мегӯяд, қатъи усто то соати 1 шабу 2 шаб дар Шинаманташкаву анаму хел ҷоҳо ино гулят карда, сайру гашт карда гаштагӣ. Унҷа наздик шиносои ман дидагӣ, ҳамашон гуфта доданд. Ман чӣ хеле ки гуфтам шаҳри мо майда, ҳама якдигара мешиносад ва тоҷико беҳад кам дар шаҳри мо, тоҷико, узбеко беҳад кам. Ҳамагӣ як 3 оилаи тоҷик ҳаст тамом. ва Парвина подозрения мекунад, ино ду каса никоҳ мекунанд ва маслиҳат мекунанд ки ин ҳамаш аз Парвина ба ҷое буд ва маслиҳат мекунанду Ҷаҳонгир занаш ба дурӯғ мегӯяд ки ман дар дигар шаҳр кор рафтам гуфта, ино 14 рӯз дар хонаи Анъами Ҳоҷи Бибӣ зиндагӣ карда, Парвина кӯдаки майдакатӣ, кӯдаки ба чиллакатӣ. Акнун тасаввур кунед, ин қатӣ Ҳоҷи Бибӣ зиндагӣ мекунанд. ва Парвина ҳамунҷаам аз ман пурсид ки ман гуфтам ростӣ, ман гуфтам не Парвина, ман намедонам гуфтагӣ будам. Ман намедонам, дидагиам нестам. Ман қатъи Саида вақти зиёд боз робита надорам гуфтам, тамом. Баъдан як рӯз ҳами Саида Ҷаҳонгир ба питса мепазаду питсая расм мегирад, равон мекунаду мегӯяд ки биё питсахӯрӣ биё, усто биёед питсахӯрӣ менависад. Парвина ин смс-а мебинад. Парвина мебинад, ҷангу ҷанҷола мебардорад, лекин Ҷаҳонгир қасам мехӯрад ки не, ягон чиз нест, ягон кас нест. Ин просто ман кор мекунам дар хонаи вай. боз ин хел ваё бисёр буд, ин хел гапу коро беҳад зиёд буд. Намехоҳам ҳами капатса кардан ҳами мавзӯъа. Ман поверхностна чизе ки дар хотирам аст ҳозир барои шумо нақл карда истодам. ва хулас Парвина гусел мекунад Тоҷикистон. Ино Тюмен мераванд, аз Тюмен дигар ҷо мераванд. Вай кори ваё баъдан аз мобайн Саида конференсия карданӣ буду. Мо ҳама каса конференсия Душанбе рафтем. ва дар Душанбе ино қатъи Ҷаҳонгир мошин кати через Қазоқистон, через Хуҷанд мераванд. Аз Хуҷанд то ҳамин районе ки Парвина зиндагӣ мекунад як қадам, ҳамагӣ 50-60 дақиқа, хай 1 соат раҳ. лекин ин Ҳоҷи Бибӣ намемонад ки рафта зану фарзандоша 7 моҳ 8 моҳ боз дидагӣ нест, намемонад ки рафта бубинад. ана ҳамунҷаям ман як хатогии калон ба роҳ додам, то ҳол худама ин ба намебахшам. ва ҳамунҷа Парвина сразу подозрение кард, шавҳараш ба занг мезанад, телефонош куштагӣ. баъд ман ба занг зад, ман ба гуфт ки апай Рудоба, хайр шумо ман ба ҳақиқата гап занед. Ҷаҳонгир ба фикрам ки қатъи ҳамун Саида ягон отношения дорад, телефонош куштагӣ, вай конференсия дорад. ва ба фикрам ки қатъи баъд Саида гуфт ки илтимос апай Рудоба, ҳамин конференсияи ман бе консерт гузарад, илтимос шумо гӯед ки што Ҷаҳонгир қатъи ин нест, Ҷаҳонгира ман намедонам, дидагӣ нестам, ҳамин конференсияи ман гузарад, майли равад қатъи занаш 1 ҳафта 10 рӯз зиндагӣ кунад. Ман ҳамаи кори ман аз рӯи шариат мешавад. хайр, ман
рости анамуҷа хатогӣ калон кардаму ман Парвина гуфтам ки не, Парвина Ҷаҳонгир инҷа нест, лекин дар ҳақиқат Ҷаҳонгир амунҷа буд. Баъдан духтаро конференсия гузашт. Ман ростӣ баъди ҳамин гапу кор хел ман ба неприятна шуд ки ман як занаки калон дурӯғ гуфта ҳамин 4 кӯдака наздаш ба ҳамин як рӯсиёҳ шудам ростӣ. Баъд аз Тоҷикистон омадем ва ман Саидава занг задам. Ман гуфтам ки Саида, ин хел намешавад. Расман байн ба даромада ман дурӯғгӯ шудам. Ту бояд ё ҳақиқата мегӯӣ Парвинава. Вай духтар бечора ҳамиқа зиққе буд, ҳамиқа мазаш нашуд Парвина, касал шуд Парвина, барои ҳамин зиққӣ кашид беҳад сахт. Ва ман гуфтам ки ё ҳақиқата мегӯӣ ё ки ман худам Парвинава нақл мекунам. Гуфтам это неправильно, гуфтам с твоей стороны, барои он ки бояд Парвинаи шумо фиреб накунед. Парвина 4 кӯдак дорад, 15 сол боз 15 сол ё 12 сол боз зиндагӣ доранд. Хайр зиндагии ҳамин дабдаба ё ҳамҳама набошадан, зиндагии миёна ҳолона барои ҳамин 4 кӯдаки худашу падару модараш басанда аст. Ва вақте ки духтаро вақте ки ҳамин гапа ман гуфтам, гуфт ки шумо хаб кунед, ман аз рӯи шариат кор мекунам, шумо шариата намедонед, ман аз рӯи шариат кор мекунам. Шариат ба дута зан иҷозат шудагӣ. Ман гуфтам харашо, шариат ба иҷозат шудагӣ, лекин бояд адл бошад байни занҳо, на ин ки кори ту карда истодаӣ. Пул кати вай мардака, гуфтам сари мардака гаранг кардӣ. Мардака гуфтам хайр чӣ хеле ки гуфтам мардҳо хай агар рӯзи мардҳо бинанд хафа нашаванд, хай зани зебое бинад, кам мардҳое ҳаст ки реагировать намекунад. Ин ҳолати нормалӣ, ин ҳолати табиӣ. Аз тарафи зан отказ ё ки аз тарафи зан вақте ки ана ҳамин муносибатҳо қатъ мешавад, баъд мардакам қатъи вай занак ягон отношения, ягон муносибат намекунад. Ва вақте ки зан худаш хоҳиш пайдо мекунад, баъд ана он вақт любой мардак мебиёд. Баъдан ҳамин хел шуд, мо боз ана ҳамунҷа гапа мо ҳамин хел туғри нагирифт. Баъдан ки қатъи Парвина бечора бо намедонист, намефаҳмид. Баъд ман шунидам ки қатъи Ҷаҳонгир ҷанг кардианду Ҷаҳонгир аз хонаш пеш кардагӣ, сару либосош кати хулоса Ҷаҳонгир баъд талоқ додагӣ ё ҷавоб додагӣ, ба донистани ман ҳамин 2 бор талоқ додагӣ. Бо ин худаш ҳамин придумат мекунад ки аз рӯи шариат ким чӣ хел 1 талоқу 2 талоқ бошад, иҷозат аст. Худаш ҳамин ҳикмат придумат мекунаду ҳамин боз оштӣ кардан, боз зиндагӣ кардан аз мобайн ино 2 каса ҳаҷ рафтан. Ва вақте ки дар статуси Саида ва Ҷаҳонгир як хел статуса Парвина мебинад, Парвина доим пайгирӣ мекард видеоҳоина, барои он ки подозрения дошт. Ва дар як видеош дар як ҷо Ҷаҳонгир дар даруни автобус ҳамун видео ғалтидагӣ ва дар як ҷои дигар овози Ҷаҳонгир ғалтидагӣ. Бечораи Парвина ана ҳамун чизҳои пайгирӣ карда аз ҳар як амин молекулаҳо барои худаш доказательства ҷамъ карда, барои он ки ман қатъи Парвина тамоман он вақто робита надоштам. Ман Парвина номероша даже ҷавоб намедодам. Ино фикр кардан, ино гуфтанд ки ман гуфтагӣ ин чиза. Баъд ман аз Парвина пурсидам ки ту аз куҷо фаҳмидӣ? Ана ҳамунҷа Парвина нақл кард ки ҳар душ як хел статус мондагӣ, гуфт ана ҳамунҷа. Баъд фаҳмидам ки ино якҷоя ҳаҷ рафтагӣ ҳастанд. Хулоса Парвина ҳамин хел қарор ба мебиёяд ки бояд шавҳараша аз роҳаш гардонад, аз чанголи ин зан гирад. Хулоса мебиёяд Парвина мебиёяд ва боз ин хел нюансҳо бисёр шудагӣ буд. Ин худаш ҳоҷи биби Ҷаҳонгир ба смс навишта изҳори муҳаббат кардагӣ. Ин чизҳоя Ҷаҳонгир худаш нақл кардагӣ буд ки ана ҳамин хел ман вақте ки Ҷаҳонгира ҷанг кардагӣ будам, чӯ ин хел кардӣ, фарзанд дорӣ, 4 кӯдак дорӣ. Баъд гуфт ки апай Рудоба ана ҳамин хел ситуатсия шудагӣ.
ростӣ бовар кунед, дар ҳамин даруни ҳамин каша ман ҳамин хел худама ни комфортна ҳис кардам ва то ҳозир, то ҳол худама гунаҳгор аз кадом сабаб, аз сабаби он ки ман Парвинова дурӯғ гуфтам, гунаҳгор ҳисоб мекунам. Ва баъдан хулоса Парвина мебиёд ва манба занг мезанад. Моҳи май мебиёд, май нав Россия ва хунукиҳо шамол, нав барфу об шудагӣ. Кӯдак дар дасташ, ҳамин кӯдаке ки вақте ки ино никоҳ рафтан таваллуд шудагӣ буд, кӯдак яксола дар дасти Парвина мебиёд, занг мезанад. Хона харидагӣ буданд ҳамон вақт. Парвина сехонагӣ хона дорад дар шаҳри Медногорск. Хонашон квартиранд мондагӣ мардако меистоданд ва манба занг зад, гуфт ки апай Рудоба, илтимос манба роҳ теҳед, як шабака ман хонатон ба роҳ теҳед, ман ҳисоби зиндагима ёбам. Баъд дальше шумоя нороҳат намекунам, ман просто бояд шавҳарама гардонам аз роҳ. Баъд ин Саида гап буровард ки Рудоба, Парвиная овард тамошобино, ман дигар ягон кор надорам барои ба сари Парвина рафтану Парвиная овардану, Парвина документ надошту Парвиная оварди. Ман кистам ки Парвиная фарзандаша бедокументу худаша бедокумент мебиёрам Россия. Як ҳамин фикр кунед ҳамин чиза. Баъдан ман хеле ки гуфтам Парвиная мешинохтам, ростӣ зани тоҷик, любой зани тоҷик, новобаста аз Парвина буданашу ҳамдиҳаи ман буданаш, ман любой зани тоҷик агар дасти кӯмак мепурсид, ана он вақт ҳолати вай медидед, любой зан раҳмаш меомаду ёрдам мекард. Хулоса Парвинаи ман хонам ба роҳ додам. Парвина ҳаминҷа истод, шавҳараш ба занг зад, баъд ана ҳамон кашаю гапу коро шуд. Видео кардетон против ман, ин хел гуфтетон видео кардагӣ бошем, видеова ягон гапи дурӯғ гуфтагӣ нест, ҳамаш галасавои худаш. Ман чӣ хеле ки гуфтам, мутаассифона ман телефонома нав кардагӣ ҳастам, ин чизо ҳамаи голосо буд, ман удалит кардагиам ки ростӣ ман чӣ хеле ки гуфтам, ман ин чизба нуқтаи кулминатсионӣ гузоштагӣ будам, лекин не ин хел набудааст, инҷо ҳоли многоточие будааст. Хорошо. Баъдан хулас Парвина шавҳараш кати, ман қати ва ё ана соз гирифтан, ино якҷоя ҳозир зиндагӣ доранд. Аз баҳри самари ҳамин зани миллионерам баромад Ҷаҳонгир, аз баҳри пулошам, аз баҳри зебогишам баромадам гуфта. Ин чизам Ҷаҳонгир ман ба гуфтагӣ не, Парвина не, ман аз даҳони одамо шунидам, гуфта баромада рафтааст ки характери ту кати зиндагӣ кардан невозможно. Акнун бояд ин миллионер ягон хел карда бояд мардум ба гуфтанаш дар кор ку ки шавҳараш аз баҳри ин гузашт. Аслан соли гузашта Ҷаҳонгир тариқи телефон ҷавобаша додагӣ буд дар назди шоҳидии Парвина, лекин боз ҳам ин зани миллионер, зане ки шариат кати зиндагӣ мекунад, гуфт ки вақте ки талоқ мекунӣ маҷбурӣ, ин ҳисоб намешавад. Ино боз чӣ мегӯяд, боз зиндагӣ кардан аз Парвина, боз ҳам ба ҷои. Хулоса дар охир ин ҳомиладор шуд ҳоҷи биби. Баъд Ҷаҳонгир гуфтааст ки ин чиза ман аз одамо шунидам, гуфтааст ки аз ту бар ин зан манба ягон хел кӯдак лозим нест кун, ман қати ту зиндагӣ намекунам, гуфта баромада рафтагӣ. ана ҳамин хел акнун бояд ин чиза мардум ба оварда расонад ки шавҳараш ина партофта рафтагӣ ва бояд як кас гунаҳгор шавад ку. Аслан вақте ки ҳамин Саида ҳамин пешравӣ кард, видео кард, ин образи жертвая барои худаш гирифтагӣ буд. Ва дани моментам аввал баъди жертва бизнес леди буд образи, акнун боз ҳам образи жертвая гирифтагӣ. хай баъзе одамҳо ҳастанд ки барои онҳо пул кор кардан, роҳи пул кор кардан фарқият надорад. Шахсан барои ман ҳамин хел психология кати зиндагӣ мекунам ки кӯдакои ман пули ҳароме ки ман кор мекунам, кӯдакои ман ҳамон пула чем хӯрда нашаванд, лучше ки кӯдакои ман пускай гӯш нашинанд. Лекин бар зиёни кӯдакои як каси бегона ман барои кӯдакои худам нон кор намекунам. Духтаро шахсан ман ҳамин хел, пускай касе хоҳад айб кунад,
мумкин ҳамин саида худаш мегуфт ки кӯдако гӯшна бошанд, бояд мо кор кунем, росту дурӯға истифода бурда кор кунем. Не, ман ин кора намекунам духтаро. худи саида ин вай манба тактикаи зиндагии манба айб кардагӣ буд ки не, ин неправилно, шумо бояд ана ин хел кор кунед, он хел. Ман ин хел кор намекунам. Ман чизе ки ҳақиқат ҳаст, ана ҳамон чиза гуфта кор мекунам. Ман дурӯғу дабдабаю ҳамҳамая нағз намебинам духтаро. худатон мебинед ман видео мекунам, мавзӯъҳои ин хел одама ҷалб мекардагӣ мондан наметонам, ин намемонамам духтаро. Ҳамин просмотри ман паст, кам, пускай ана ҳамин хел. Значит, вот столько мне суждено. Ман ба дар кор не ки ман худама жертва гираму воҳима кунаму просмотр ҷамъ кунаму подписчик ҷамъ кунам. Барои ман ин чиз тамоман дар кор не духтарои азиз. боз як чизи дигар, хулоса инҷи ҳамин хел шуд. Баъд боз як чизи дигар ки вақте ки амин Саида баромад дошт, дар якумин баромадаш дар Москва ва баромади дуюмаш дар Доғистон буд, ҳамин матни баромадаша ман навиштагӣ будам духтаро. ва дар матни баромадаш дар бораи ҳамин шавҳари дуюмаш, дар бораи яъне падари фарзандош беҳад раҳматия суханои қабеҳ гуфтагӣ. баъд ана ҳамунҷа ман гуфтагӣ будам ки Саида, модоме ки ту дар бораи историяи успиқат нақл мекунӣ, ту набояд падари фарзандода сиёҳ кунӣ. ғайри пул кор кардану соҳиби миллион шудан, ту боз ояндаи фарзандода фикр кунӣ, шаъну шарафи фарзандода фикр кунӣ. ин миллион имрӯз ҳаст, пагоҳ обрӯям дар кор мешавад. гуфт ки не апардоба, ман агар шавҳарама сиёҳ накунам, гап назанам, ман хулас мана мардум, мана одамо қабул намекунад, қати ман ягон кас кор намекунад. Ин бояд ҳамин ҳаёташа интересна карда, худаша жертва карда преподносит кунад, нақл кунад. хай харашо гуфтам. Вай гапое ки вай гуфт, ман ҳамун суханои гуфтагии Саидая ҷумлаҳоя сформулировать карда, баъд дар ҳамон матнаш мондагӣ будам. баъди ин худо раҳмат кунад, шавҳараш гузашт ва баъди ин ҳам ана ҳамин мавзӯи одами бад буд, одами ин хеле буд, он хеле буд. духтаро, то чӣ андозае ки ман медонам мегӯянд ки манам акнун он қадар мактаби ҳамин динии олию ин хел ҷои хондагӣ нестаму, лекин аз доираи одаму одамгариву ҳамин чиз баромадан дар кор не. Ман гуфтагӣ будам ки ҳамин корат нодуруст дар бораи шавҳари падари фарзандод. вай раҳматия ҳоли ҷасадаш хунук нашуда, хокаш хунук нашуда, ту ин хел ғайбата сар кардӣ, ин лекин не, ин зан бояд пул кор кунад, бояд соҳиби миллионҳо шавад, ошаш шавад, илоҳинам миллионош 10 миллион шавад, доходи моҳонаш. ман ягон намуд кина намегирам барои вай. ман ҳақиқата гуфта истодакам, чизе ки мана гунаҳгор кард, ман ҳамин ҳақиқата гуфта истодам. ман ягон хел кина намегирам барои он ки мегӯянд ку ба касе кина нагирӣ хашанг аст. ана ҳамин чиз худованд одами кина мегирифтагия дӯст намедорад. барои ҳамин ман кина намегирам, тамоман кордор нестам, набудам. аз баҳри ана ҳамун фабирликам баромада омада худова шукр мекунам ки атомива омада кор карда истодам. бовар кунед, асабом ором шуд духтаро. ва шуморо низ даъват мекунам ба кори ширкати атомӣ, ширкати озод, ширкати обод. фишор овардан аз тарафи наставникон нест, оромона кор мекунам духтаро. худова шукр мекунам ва доходи нормалнива баромадаги ҳастам. албатта миллион не, миллион кор кардан осон не духтаро. ва фикр мекунам ки барои як зани хонашин, як зани серфарзанд ки ҳам бо тарбияи фарзандон машғул ҳаст, ҳам кор мекунад, маоши 100,000 рубля, 120,000 рубля басанда аст. баракат шатият худованд. ана ҳамин хел духтарои азиз, ана яка савол додам ки бале ин сеюм шавҳараш аст ва фикр мекунам ки дар қиссаҳояш бояд ҳаминам нақл мекард нисбати подписчикошу мухлисош. ин чест намешуд. боз як чизи дигар,
дар галасавоёш мана таъна задагӣ буд ки ана туи шавҳарат партофта рафтагӣ, ана ту 4 кӯдака гирифтӣ, пули 4 кӯдака хӯрдӣ. духтарои азиз, ҳаматон аксариятатон дар Россия зиндагӣ мекунед, медонед ки чӣ гуна дар Россия масъалаи документатсия, масъалаи тарбияи фарзанд ба чӣ гуна строги аст. Ягон хел чиза сохтан намешавад, ягон чиза фиреб кардан намешавад. Ва ман худо ва шукр чӣ хеле ки ҳастам омада мебинанд зиндагӣ мана фарзандом кати равоншиносо, яъне психолого суҳбат мекунанд. ва аз ҳамин хулоса карда соли 2019 маро ҳамчун модари беҳтарин лучшая мама года сипоснома доданд ва фикр мекунам ки ана ҳамин барои як зани тоҷик, як зане ки аз қишлоқ омада забони русия омӯхта 100% бо тарбияи фарзандони рус машғул аст ва доимо ҳамин благодарность мешунам ҳам аз тарафи муаллимою воспитателю. худо ва шукр мекунам. албатта зиндагӣ бекамбудӣ намешавад, албатта камбудӣ ҳам дорем, лекин ҳаракат мекунам, кӯшиш мекунам ки ҳамаш ҳамин на уровни ҳамин дар ҳолати нормалӣ бошад. ҳамаи чиз кӯдако хӯрданиам доранд, пӯшиданиам доранд. албатта либосҳои брендови ман редка мепӯшонам. вақте ки ягонҷо распродажа шуда, намунҷо рафта харидорӣ мекунам. лекин муҳим ҳамин сару либоси тоза доштагӣ бошанд. ҳар рӯз дар хона мо хӯрок ҳаст, выпечка ҳар рӯз тайёр мекунам. як ҷо ва шунидагӣ будам ки гуфтааст ки ман продуктаи хонаша овардам. худо ва шукр ҳамин влог мебарам. шумо влоги ман аз соли 2021 инҷониб ман влог мебарам. ҳаматон шоҳид ҳастед ки ман чӣ хел пухту паз мекунам, чӣ хел зиндагии мана омада аз соцзащита мебинанд, холодильникома проверка мекунанд. хай хулоса ана ҳамин хел духтарои азиз. инҷо уже ҳоҷати гап нест. ҳамаш как на чистом листе ба гуфти русоки. ва акнун чӣ гуфтаниям? Баъд мана ҳамин хел таъна зад ки ту шавҳарат рафтагӣ, кӯдакое гирифтӣ. Албатта агар сафи ин гуна занҳое ки ҳамчун Саида Раҷабова зиёд шавад, албатта оилаҳои серфарзанд бепадар мемонанд. албатта ин чиза албатта ман қайд мекунам. бале шавҳарам партофта рафтагӣ, лекин чӣ хеле ки гуфтам, ана ҳамин ту бар ин занҳо дар пеши роҳаш баромада аз баҳри зану фарзанд, чӣ хеле ки шавҳари ту аз баҳри 12 фарзанд баромад, инам ҳамин хел шуд. ҳеҷ гап не. ман чия пеша кардам? Ман тарбияи фарзанда, зиндагӣ фарзандо кати ман зиндагӣ мекунам, ман ана ҳамин чиза пеша кардам. ва акнун дар охири суханам чӣ гуфтаниям духтарои азиз, ки ҳаматон шоҳид ҳастед ки дар зиндагӣ дар ҷои аввал интеллекти одам меистад, на ин ки пул, на зебогӣ, на муваффақият. интеллект. ана ҳамин мисоле ки ана ҳамин рӯз ана Дина дар видеоҳои Саида Раҷабова шуд, фаҳмидед ки пул дар зиндагӣ, албатта пулам ҷои худаша дорад, лекин интеллект, ақл, тамиз, маърифат, фарҳанги инсон дар ҷои аввал меистад духтарон. ана ҳамин хел духтарои азиз, ана ҳамин ҳақиқате ки дар ҳамин сари мо гузашт. баъдан боз як чизи дигар ҳозир хотирам бомад. баъди ана ҳамин пеш аз ҳамин гапу коро ман Саидава савол додагӣ будам ки барои чӣ бародарои ту як ҷои ношинос ба ту иҷозат додан омадан, барои чӣ хел шуд? гуфт ки қатъи бародаром ман робита надорам. баъд фаҳмидам, баъд ҳамин чиза ман фаҳмидам ки барои ҳамин 12 фарзанда ҳуқуқаша поймол карда, 12 фарзанда ҳамин хел ҳайф карданаш, ба фикрам бародарош ина қабул кардагӣ нест. ана ҳамин хел гап духтарои азиз. акнун смсотонам мехонам. салом алейкум. ва алейкум салом. салом опаҷон, шумо созен тинҷен? худо ва шукр.
салом апаи рудобаҷон, мемурам барои шумо. Саломат бошед. Привет. Салом алейкум хоҳари гули ман. Дароед духтаро дугонико 1993. Салом алейкум апаҷон, шумо назми бачаҳо наз охир беҳтарин падар модар ва аҳлу оилатон. Саломат бошед, беҳтарин мошоалло қанду занед. Ассалому алейкум. Ассалом, овозатон хаста набошад. Бале рост, ман хонда будам гапоша. Салом апа, ман дер кардам, эфир сохранид мешавад. Эфир сохранид мешавад албатта. ой ана михел духтарои азиз, история бо давом дорад. Бо дар бораи шавҳари дуюм нақл сар мешавад. Лола Малинави Закат, апаҷон кадом шавҳари дуюм? Саида инусту сеюм шояш буд. Бале сеюм буд. Бале сеюм буд ва ман фикр мекунам ки нисбати подписчико ин неправилна ва ноҳурматӣ аст ки ман 19 сола шавҳар кардам. Не, ин ҳамаш дурӯғ аст. Ин шавҳари сеюмаш, усто шавҳари сеюмаш аст, падари фарзандо шавҳари дуюмаш аст. апай рудобаҷон, шумо беҳтаринед. Ман медонам шумо ки ин бевай кӯдакаша чӣ кор кард намедонам. Мумкин ҳа баъдан духтарои азиз, боз як чизам ногуфта намонад ки ман боварӣ дорам, мутмаинам ки ин эфири ман удалит мешавад, жалоба мезананд. шумо ҳаматон медонед видеоҳои пештараам жалоба задагӣ ҳастанд, удалит кардагӣ ҳастанд. акнун фикр мекунам ки одаме ки гуноҳ дорад, албатта ин чиза, ин доказательстваҳое нест мекунад ва кӯшиш кунед, поделиться кунед, то ки просмотр зиёдтар шавад, одамо тамошобино бинанд, ҳақиқата фаҳманд ва мумкин пагоҳ ё пагаи дигар уже Саида Раҷабова, партнёри компанияи Фаберлик, жалоба мезанад қатъи дусе ҳамун дугонаҳош. баъдан муроҷиати ман ё ки хитоби ман ба он занҳое ки ба ҳамин гапҳои Саида Раҷабова гӯш карда ба канали ман жалоба мезананд. шумо фарзанд надоред, мумкин фарзанд надоред, ё ки модар нестед, ё ки зиндагӣ надоред, ё ки фикри худатона надоред, ки ҳамин гапи ҳамин зана ба гӯш карда ҳамчун марионетка канали ман ба жалоба мезанед. боз скриншот мекардиан, равон мекардиан группашон ба ки ина апаҷон ман жалоба задам. жалоба занад, удалит кунад. ман даже медонам кадом программист ин жалобаҳое мезанад. 10 000 рубли як программист ба метиҳад. ҳамаи ҳамин каналҳое ки дар бораи вай баромадагӣ, ана ҳамон як духтар удалит мекунад. духтаре ки дар командаш кор мекунад, программист аст вай, ана ҳамон удалит мекунад ва гуфтаниам ки удалит мекунӣ аз ютуб, аз саҳифаҳои интернетӣ, лекин аз памяти худат ягон чиза удалит намекунӣ. от себя никуда не убежишь. ин чиз ҳаст ва мемонад. мо ҳам аз скидка шумо беҳтарин модар так. духтарои азиз, чӣ хеле ки гуфтам, онҳое ки мехоҳанд ки ба командаи ман омада бо ман ҳамкорӣ кунанд, марҳамат, ҳозир рақамҳои ватсапама мегузорам. нависед, якҷоя ҳамкорӣ мекунем, якҷоя кор ва фаъолият мекунем. ширкати атомӣ ширкати беҳтарин аст духтарои азиз. ман аз интихобам ягон зарра пушаймон нестам. ягон зарра. так. духтарои азиз, ана ин чиз чӣ хеле ки мебинед хемохем аст духтаро. ин заказ имрӯз як духтар заказ кардагӣ буд, дар магнит кор мекунад, уже сеюм упаковкаша заказ кард. онҳое ки мехоҳанд ки дастрас намоянд, ба рақамҳои ватсапи ман нависед, худатона номнавис мекунем, ба номи худатон скидкакати заказ мекунем. рӯзи агар шанбе заказ кунед, боз падаркашам ҳаст.
ҳар рӯзи шанбе дар компанияи Атомӣ тӯҳфаҳои беҳтарин мегузоранд духтарон. Масалан 5000 рубле, 3000, 3500 рубле бихарид мекунед, зубной паста ёки собун ёки ягон чизи дигар барои шумо тӯҳфа медиҳанд. Лола Малиновый закат: сабр, хонаи миллионера равон кунед, миллионер мешӣ. Апаҷон, ман сабр кардам. Ман гуфтам ку ман рости ҳамин мавзӯъа нуқтаи кулминатсионӣ гузоштагӣ будам, лекин не, хел набудааст. Хайр, ман рости ман искренне мне эту женщину жаль. Искренне жаль. На пулаш ёрдам кард, на зебогӣ. Дар ҳақиқат зани зебо, ҳамин симои зебо дорад, лекин мутаассифона усто Ҷаҳонгир фарзанду зану 4 кӯдаки нозанинаша интихоб кард. Хайр, ҳамин хел. Бозам ҳамин гуфтаҳои падару модарам ба хотирам мебиёд, ки на чужом горе счастье не построишь, яъне ки дар бадбахтии як каси дигар хонаи бинои хушбахтии худада намесозӣ, духтаро. ана ҳамин хел, духтарои азиз. Хайр, тамошобинои гиромӣ, ҳамин чиза акнун хулоса баровардед, ки дар зиндагӣ танҳо шаъну шараф, ғурур, интеллект дар ҷои аввал меистад, духтарои азиз. Баъд уже пулу чизу вай. Одаме ки фикри ҳамин чизое намекунаду танҳо пула фикр мекунад, оқибаташ ҳамин мешавад. хайр, тамошобинои азиз, ба ҳаматон шаби хуш хоҳонам. онҳое ки мехоҳанд ки бо ман ҳамкорӣ кунанд, марҳамат ба командаи ман. ҳозир ман рақамҳои ҳам худама мегузорам, рақамҳои ватсапи худама, ҳам духтараки командама. марҳамат, бо ман ҳамкорӣ кунед. ман рекламаҳои ройгон мекунам, яъне рекламаҳои бепул барои онҳое ки активна кор мекунанд, активна командашона месозанд, ҳаракати зиёду кӯшиши ғайрати зиёд доранд. барои реклама гирифтан аз як ҷо мо ниёз надорем, ман худам реклама мекунам. марҳамат, духтарои азиз. ба ширкати бонуфузи Атомӣ саломату сарбаланд бошед. худо нигаҳбонатон. ба ҳаматон ташаккури зиёд барои дастгириятон.